салом алайкум бародарони азиз, подписчикони гироми. Чӣ хеле ки бародаро имрӯз силка партофтем. Гуфтем касе ки билет мегирад ном билеташ пули мошин навистак боша, чӣ мошина бурд мекунад пулша дода меша, ҳаракат кине, фақат 3 та билет бигире бародаро, барое ки дар 3 та билет аксия ҳастай. Главни шоҳҷоизаи мо чӣ хеле ки дидастем, мошинчаи ина бақаги мошинчаи бародарои майдаакам боша, неким конкретна мошина Kia K5 бародаро солои нав танировка дора, ҳуҷҷати солона. Касе ки мебара бародаро ҳуҷҷатша бародарои азиз меҳрибони ма гуфту гапо таштик ба камиш 11 моҳ ҳуҷҷат дора бародаро, як моҳ ҳам шуда боша 11 моҳ ҳуҷҷат дора. далши бародаро Lexus ES болои ҳамаи мошинода касе агар 3 та билет боло мегирад ном билетон хотири пули мошина истак боша, бародарои азиз 50,000 болои капоти мошинда қабул мекунем. Бо плюс я iPhone 17 Pro Max 50,000 рси бародарои азиз ногуфта намона ҳаракат кине. Далши як та Lexus ES, 2 та Lexus IS, як та Hyundai Sonata экономични. Барои чӣ? Барои ки гибридай бародаро, як та дига Mazda 6 мошин 160 конверт. Общи билетои мо 20,999 та билетай. Инеми ҳозир шумо бародарои азиз ягон ҷои дурӯғӣ неста. Билета бихаре, рақами билетона бибине чанд рафтеса, мефаҳме ки уже охири билет мондагия. Дӯстони азиз, сарбаланд боше бародарои дили ҷон, ма билет поёнда чӣ хел мехарем 904 та 369 карта ба номи Бахтовар Расулов, ҳама картаҳоро дора. байда ҳамин 904 та 369 WhatsApp да WhatsApp мо салом насе бо мо шумо да маълумоти пура оиди бозия роҳито мекунем. Я параи дига 0101 дидест телеграм канали мо шумо метавонед ба телеграм, ба WhatsApp, ба кадомеш ки шумо да удобне билета харидорӣ кинед. бародарои хоҳишмандо ако апо, касе ки хоҳиш дора жилани боша, як рӯза да финали мо меша, биед дар финали мо миллион фоиза иштирок кинед. худованд ҳар як шумо ва аҳли оилаи шуморо нигаҳбон боша, ҳар ҷое ки боша сарбаланд боша. дӯстон, аҳ муҳтоҷи номардон нашавед.